فرقم دو دست است به خدا. صبرم جایی؟ ابر دیوانه شیدای به خودش کرده دستای. صبر. سلام علیکم. بخشش زیاد ای همتون که افیری ما چسبید راستی که نمیدونم ای چی باشه. حیرانم چی با افیر غمت یا از تون. خوب صاحب ما هستیم. ای ما گریختن گفتم تون از ای همه شما بخشش میپرسم. راستی گپ افیر یک باره به خدا یک کار بزیب کردم. یا ما باید کلوش میدادم دیره دایی جوای کردیم. سلام علیکم. یعنی بابنی خوش آمدی. افیر ما با چسبیدگی ای با کسلکاش اومدن. ای همتون بخشش میپرسم. ای چی باشه که افیر غم دو دست است. آدمی نو اومد خوش آمد زرگل فهمون قانون افیر است. قانون افیر همی ابونه شوک ای نه. هر آدمی نو اومده در کانال ما دست ай рӯи даъватнома обуна шавак навистагӣ бидаят мегаҳо бора намиқаб бояд обуна шавен ба и бародаро апои мо. Албатта воам дар ҷавоб обуна мешаванд дар шумо. Яъни бабник шӯхия мекунем септеви рост мегӯӣ бародар. Салом алейкум. меҳрноз медия хуш омадӣ. Салом ба ҳама. Ва алейкум барсалом. Созе тенҷи хоҳарҷон саломатӣ хубай? Ман хидами ютуба бировардан қонуно шогирдам. О беҳтарин набоша мефаҳмен эфира. Барое ки намедонам барои чи ҳамин эфир мечаспа ғам ду деста яду рӯз шуд вообще кор карданаш деста зара худо гирад телефони девонагита нестай. Айби мумкин программа ё ки айби связай. Марам ҷияни ташрифум бурад мега яъни бабник. Ку ака бародар омад якай бари боло бизгарай як обуна шав қади зангулаш албатта ба камент мон баъд мисол ваёам чи шуморо биёванд мисол бо дар шумо обуна шаванд дастгирӣ куненам дигара. Ташаккур апаҷон зарагул шумо хубен? Алҳамдулилло. Шумо чӣ хален? Алҳамдулилло хуб состен. Аз шумо пурсем хоҳари апаш созе охи дига ама созан тинҷан меҳрноз хуш омадӣ мега обуна шав. Соҳиб теве мега обуна шайна омаден хуш бошен. Ташаккур соҳиб мега меҳрноз. Ина меҳрноз силка мондай кадоме ки обуна нест марҳамат обуна шава дастгирӣ ҳамдигара админка айби заряатияк тай чӣ ба айби заряатиякам заряатияк да нест телефон да заряат нестай ай заряат кандагиай. Фараҳноз смс нарафтак мега Салимов. Ҳама хубанд? Ташаккур апаҷонам. Худованд ҳамеша хуб бошен хоҳари апаш.
биё як мусиқӣ монам. Ой, Нанур, гап нестай. Кадом мусиқиро мемонӣ? Зарядник чӣ айб дора? Бечора. Рост мегӯй Сабр. Ҳа ками мада обуна шава. Силка дар видеои охиру мона соҳиби 4 обуначӣ мешавед. Ина як кас қатъи обуна мешавед, 4 тайга обуначӣ мегирин ба як кас. Ина марҳамат, таҷвидеос, 03 обунашен силка мондааст. Яъни бабник админка як дамона худ кунем. Намешавам, ҷа омади сразу мешай. Жид чизе бо сообщение рӯй кардесад ба фикрам. Нагуфтам. Ажи доли даромада наметонам. Ҷигаррехта бабник мегӯяд ки ман эфира медонам. Бо мега айби антен телевизор ҷигаррехта охи эфир ба ӯ админка чи ютуб чӣ дахл дора ба телевизор. На важдани гама гум кардем гуфтем спектакл. Яъни бабник обуна шудам мега соҳиб наход дамгирӣ то 1 соата боша додар. На Мернозам силка мода кардем обуна нест марҳамат обуна шава. Нуров хуш омадӣ. Айбар боло бизгар. Як чек кадоме да обуна нести обуна ша албатта. Дастгирӣ кунед ҳамдигара. 6 лайк. Гисар хай сунша хонда наметавонам бугумтон. Ташаккури зиёд. СМС рафт шумо да айноми канали ма мега Салимов Меҳрноз обуна шавед мега Муҳаммад апа хоҳар охи Гисар апа очаҷоном салом алейкум созен саломатиҳо хубанд мега ради дите ради кӯдако гуфти Абду айҳо хоҳаро мега таҷвидео диди ина марҳамат дар канали таҷвидео обунашен албатта ба 4 аккаунт дастгиритон мекунад. Муҳаммад ма ҳастам мега меоз ма қатъи лайком миём мега Апаҷон Гисар саломат бошен зинда бошен. Ина Меҳрноз силка монда таҷвидео силка мондааст Салимов силка монда кадоме обуна марҳамат обунаша дастгирӣ кунед ҳамдигартона. Зиёд дӯст медорад фақат ҳамин хеле яй таҷрибаи мекунад. Соҳиб ТВ окей мешавам мерам мега бабник. Нуров микрофон қатъи қиру ҷоруб чикор мекунӣ? Бечора ба ҳами чина ёфак ба фақир тавлак менавозада. Нуров ва Зара ҳозир миём. Бо кӣ ҷо рафтӣ? Ва алейкум басалом жидсоз раҳмат духтарҷон худосозӣ хубӣ мега апай Гисар апай жид очаҷоном мега инуровое бовар кӣ ягон чӣ дига наёфтӣ на хоб сател қатъи навозӣ. Гисар соҳиб ТВ мега Гисар 103 подписатсия кардам яъне админка ман 9 рӯз тоқат кардам бабромадам берун ич хел мешава 1 секунда ман обуна бишам тоқат кунед мешам. Ман намедонам як балока аввал биша баъд бишидам бигӣ. Нуро бо сурат афша дар таги пом нагард. Девона. Муҳаммад обунатон шудам бо комментарияш. Хуб салом алейкум Улуғбек Насиров 7 лайк раҳмати калом бародари хуб инҷа ман калитон додам важдани гама гум кардам рости гап. Гисар соҳиб 977 шидам обунааст. Апай Лола хуш омадӣ. Салом ва алейкум барсалом апаҷон созе тенҷе хуш омадем бори дигар. Таҷвидео шанса айдаст натен админка силкаи мара дар эфир мон одамос ҳозир силка парто мемонам партофтай ҳозир бес мемонам худо чун гуҷо даромада ҳозир бес ман шуморо силкатона партом дар иҷа. Ай тоба чӣ дард дорад дастон гапа намегиранд майли ҳама. Ина силката
гуфти худат кашол кардин дар боло. Кучо шидем? С од аммо соҳиби 4 обуна чӣ мешенед, ки ҳатман силкатона дар видеои охирум монед, мегав таҷ видео боз силка монда, кадоме обуна нест, марҳамат обуна шуда дар боло кашолай, Салимов пагоҳ обуна мешавам, мегав Муҳаммад хоҳар, таҷ видео обуна 5, соҳиб мегав марҳамат дар канали Апай Лола обуна шавен, албатта баъди 9 моҳ 9 рӯз баъд обуна мешавен. Чӣ мега сабр? Бабника мега. Яъни бабник хитоба, бабника мегуфтаба. Хай биёен обуна бишен. Мара обунатон мега, яъни бабник. Охир аввал боша ки ба ва бишавам обуна. Ҷигарехта. 8 лайк асалчем. Саломат бошен Апай Лола. Худованд аз шумо розӣ бошад. Нуров админка апа сураттон. Илтимос сурат рӯӣ накун, шармандам ки ай ҷодугаро бадам давшон сар пешам. Дига сурат наёфтӣ. 4 одами дига обуна шава мега. Ака нига ака Нуров, ака ҳами ай рӯи одамгария хай ҳамун сурат ака ягар хушрумон. Жида миҷаӣ? Нахӯ ака чен ҳами зеб бошун. Улуғбек Зарагул салом алейкум. Яхши мисиз? Раҳмат акаҷон. Шумо созен тенҷен, ман узбакиро намефаҳмам. Як хайр ку як фикр кунум бо мегумад мега бабник сабра. Салимов обуна шавен, обуна мешавам мега Гисар апа. Соҳиб ТВ марам шидум мега ябни бабник. Жид ради дите чокади ачки монди бо. Раҳмат. Ох, ман хонда наметавонам. Бахшиш акай Улуғбек. То ёро ман ҷанг медозам ки ясад мескара. Силкатона монен. Ҳатман баъд мешавам дар видеои охир мега таҷ видео жид. Кира мекобен мега сабр. Таҷ видео камода кадом обуна нест, обуна шава. И касал да житам гузаштааст. Янгаи Зарагул мега давлениёи мара мехезона бабаи гапош. Хай каму хай майли аму чиша нагӯ янгаша ҷигарехта. Муҳаммад чокади? Дар хонданои ма натарсӣ. Ман сес хондесам каҷалави ялава. Сабр тра мега шудам зангулаш Гисар. Салимов мега сабр амиҷаӣ? Жи чи ту асалче мега Апай Лола. Узбакиро бидони кам гап зан ба худо ман намедонам валлоҳи қасам. Вагарна ба ҷон дил гап мезанам, намефаҳмам ба худо. Ман тоҷикӣ худам ба зур медонам. На русиро хушрӯ медонам, на чира узбекиро. Ҷавоб ти жид кадоме медона илтимос ҷавоб ки ман намедонам. Так ҷо бидонем инҷада Нуров Муҳаммад сурата дар кухнӣ мондам. Тараканои хона гум шид. Ана бигир обратно. Ташаккур. Муҳаммад хоҳар диди а? Ту бо хушрӯтараки назар ба моро бурда о рӯи будагимона резон. Яъни бабник дар канали ма Шакира обуна шид. Ба ма шидам. Баъд чӣ хеле мешава? Ма бошам якум. Ман намедонам ки абалок нака обуна шид. Салимов Шакира нависаги охи ма ҳами хел хондам. Салимов обуна шудам мега Гисар апа. Шосанам хушомадӣ. Апай Лола шумо эфир намекунед мега. Апай Лола шуморо меган. Шосанам жи шумо ай куҷоен мега Сабр. Лола созам шумо созен ягон навигарӣ шид дастум сабук бидай мега жид. Таҷ видео камент мондум бахшиш силка монда наметонам мега Соҳиб ТВ. Жи Сабр ай Тоҷикистон. Хай Тоҷикистона гуфти пурра бгӯ адахта. Тоҷикистон чанд ҷо дора? Ранги маворе метарси чӣ? Админка дар Садик сардори синф биди ита зур мехонӣ не ай куҷо як рӯз мерафтам 10 рӯз не.
Таҷвлог силка монда Шоҳсанам хоҳармон, кадоме обуна нест марҳамат обуна шавад. Салимов, кадоме обуна шавад, ҳатман як видеора камтар тамошо кунен, ки ютуб удалит накуна обуначира. Рост мегӯяд Салимов, да гӯш бигирӣ. Ман ана сабр, таракан шумо мега Нуруфа ба фикрам. Салимов силка мода кадоме обуна нест марҳамат обуна шавад. Шамса ай Шамс не Шамса не ман вақте хонда Шанса хай ман хай мехонам. Шанса ай даст натиен. Соҳиби 4 обуна чӣ мешавен мега таҷвидиё. Ина силка монда кадоме обуна нест марҳамат обуна шавад. Нуров жид апа сурати шумомон мега чӣ мега админка се бор обуна дидум ку дугонаҳота бугӯ обунарам нашавад меҳмон шаванд каналда. Ина да канали додари ма бабник марҳамат дугонаҳои ҷониём ҳаматона гуфтесам. Бидроен обунашен ақаллан дастгириш кунен, лайкиш монен, тамошо кунен видеоша. Албатта ӯ ҳам дар ҷавоб мекуна, обуна мешава, лайк мемона, ёрдамтон мекуна. Хуб, Нуров сурати хита он пишако бутуран. Не сурати хитша на. Сабр мо таракан клапи любой чи ҳаст муш криса любой чи доштан хонаи Нуров. Соҳиб ТВ сабр нависагиай. Хуб сабр мо ай Нуров буда. Хуб узбакӣ нависагай чон мефаҳманд. Жидрати дите сабр ма ай тарафи Қурғонтепа. Соҳиб ТВ сабр видео надорӣ ку мега. Сабрҳо ман канал надорум мега Сабр. Салимов кадоме да смс рафт айноми Салимов ҳатман да канали ма обуна шавед. Бо зангулаш мега дастгирӣ кунен охи ҳамдигартона. Коми обуна мешава силкаша мона ҳатман ма ваъда метиҳим ба 4 аккаунт обунаш мешавам мегад таҷвидиё. Хуб Улуғбек ако раҳмат мега жид акои Улуғбека хушомадед акои Улуғбек. Ина таҷвидиё боз силка мода кадоме обуна нест обуна шава. Нуров жид апа сурати хидма мондум ҳамаи таракан паракан қатӣ шикм шидан мегӯн сурати шуморо монум иқа инфаркт шаванд. Сурати гуфтас омадай диде охи жид дармон обуна шен охи гуфти гапҳо ҳама бечора да ҳаматон обуна шидай. Шумо обуна шен беинсофӣ мешавед. Нуруф обуна шудам. Шуморо интизорам мега Соҳиб ТВ. Сабр ту ай куҷоӣ мега жид. Сабр обуна шав мега Соҳиб ТВ. Жид ай Тоҷикистон мега Сабр. Сабр обуна шавен мега Муҳаммад хоҳармон. Хуб элон ин моҳ 8 надоштай ай ҳафтум сраза 9 мешидай. Ира чӣ хеле фаҳмем дар радиои Афандӣ гуфтиян. Бабник бачаи шух да ҷигар рехта. Таҷвидиё ака дигар 8 тоба 8 удалит кардааст ай календар. Хуб ман бе пул обуна намешам. Сари ҳар подписатсия кардан $100 так чито пула партоен обуна шавам мега Нуров ҷигар рехта балои Муҳаммад яхшӣ месиз мега Улуғбек ако. Таҷвидиё Соҳиб ТВ ба як канал метонӣ ма то силка намонӣ чӣ? Чунки нафаҳмидем вақто. Соҳиб обуна шудум мега Нуров. Бабник ҳафтумда шамол мешидай. Ҳамаи мардакоро гирифта мебурдай. 9 марда меовардай. Баъди бурдӣ чида
миёри шона гӯй. Рост мегӯй охи. Раст ки рафтанд бугӯ. 8-даки набошанд. Охи ман канал надорам ки обуна шава кунем, мега Сабр. Хай ки надори ақаллан дар каналҳои ё обуна шавӣ намешавад Сабр? Дастгиришон кунӣ. Сабр ту хоҳари мада пат кардагӣ нестӣ Муҳаммада, мега Жид. Ман рафтам мегам. Куҷо рафти Муҳаммад хоҳар? Админка гап нест. Ваҳ, пас чикун ҷой наёфтестанд дар канали иқаш кунам. Кун кардам. Руд сафед ябни бабник. Ҷигаррехта? Кол мекунӣ, а? Сабр обуна шава, мега таҷ видео. Бешухӣ шумо обуна намешавем ба ҳамдигартон? Дастгирӣ кунен охи ҳамдигартона. Чӣ баъд таре беинсофӣ мекунен? Не Жид, обуна нестам, мега Сабр хоҳарам. Нуров, ма паридам апа. Яке шид бо миём. Хай бинда бо то бихӣ. Таҷ видео обуна шудаметон, мега Исмоилов, бахшиш акаҷон. Гаҷи Исмоилова гам дорем, апа наомада ирӯз. Сабр чӣ ба нестӣ? Буша охи ви, мега Жид. Таҷ видео 980 соҳиб ТВ шидам, мега. Кадоме ита хушрӯ қайд кард? Ҳафтуму нуҳума. Кӣ буд нақл кард? Ту гуфтие ба фикрам. Нуров, яке нашавад наёй, мега. Шид акаҷон, мега. Силка монда Тина Салимов. Кадом обуна нест? Марҳамат обуна шава. Раҳмат таҷ видео. Жид апа меоям, мега Нуров. Хай мебинем да. Бародаро силка монен то обунатон шавам. Бачор акам Улуғбек ако Зарагул тоҷик намедонам. Ман фаҳмам. узбекӣ намефаҳмам. Чӣ бигӯм? Ягон кас нест бифаҳмонад. Узбекӣ. Бо аққурат накунед. Дамтад омадистон. Ин акай Салимов силка мода кадоме обуна нест? Марҳамат обуна шава. Дар видеоҳои охирам ҳатман, мега. Чӣ дамтад омадестум бо дастгирии шумо ба ҳазор. Короче, иншоалло Соҳиб ТВ. Хуб. Намута ҷавоб ди ки ба худо намефаҳмам Жид. Соҳиб ака гисарда пат кун. Ма ба чандта мешавам, мега Жид. Иними гисард апа да обунашен да Жид апа обунаш тамшон дастгиритон мекунам. Кадоме ки желание дошта буда. Соҳиб ака ира хондама. Хуб, боли намедонам дар инҷа чанд касанд? 6 кас дар боло, 4 кас дар поён. Ҳама каса хушомаден. 9 лайк дорем. Соҳиб ака ира хондама. Таҷ видео обуна шудам. Обуна шавед, мега гисар апа. Кадоме обуна нест? Марҳамат обуна шавед. Дастгирӣ кунен ҳамдигартона. Иншоалло пеш меравен. Оллоҳ хонда наметавонам. Оллоҳ раҳмат Улуғбек ако. Соҳиб ТВ. Жид духтари ман якта ҳай. Рост мегӯй, беҳтаринай. Соҳиб ТВ шида гиём, мега. Таҷ видео дар як 4 дақиқа соҳиби 4 обуначӣ мешавӣ. Мада пат кун. Охирон видеоҳамда силкатам монд, мега. Короче, ҳами чӣ кори мушкилай, мега. Хулоси гап хондана камтар қиин шид мада. Хуб. На таҷ видео силка монда. Кадом обуна нест? Марҳамат шавӣ. Ма чӣ бигӯм акада ҷавоб? Бо чӣ хеле бигӯм, ма чӣ хеле бифаҳмонам. Наметавонам, ба худо намедонам. Раҳмат акай Улуғбек. Понимаешь узбечка? Да, не намефаҳмам. Тоҷикӣ фақат мефаҳмам. Агар ман савод медоштам акай Улуғбек дар инҷо мегаштам. Таҷ видео гисарда пат кун, мега.
апайжид илтимос силка монен баъд шида метонам мега дар таи видеои ҳамаи акаи таҷвидио силка монен ақаллан ё ки дар ҳамиҷа силка монен вай шава илтимос силка монен баъд шида хондама дар видео мега албатта ман қаттӣ ки узбекӣ гап занум мега бабник бабник та амраи маворе намедонӣ хаб ки бо хта қура дакнӣ чӣ хел монем силкара соҳиб тв мега комент монтаҷ мега Салимов жид ради дите бабник аввал гисарда пат кун ба биёр шона мега шалом мега салом алейкум хоҳарҷон хуш омадӣ бандитка созе тинҷи саломатӣ хубай хоҳари апаш апаҷон бугӯ силка мона дар комменти видеои охир ина одамо вақте ки подписатсия кардин дар канали ҳамаи бародармон таҷвидио бидроин дар таи ҳамо комментария силкатонам монен и акам бидрои обунатон шава дастгиритон кунам одами нав хуш омаден кадоме нав омадагӣ хуш омаден ҳама каса жид кани рая дар куҷо ҳай ҳами бандитка раяй чигар рехтара биёхи алоқбек ним кола понимаешь чихеши дар курсии тоҷикӣ алалаш кардӣ рая хоб жид гисор бурам меги раҳпулӣ надорам жид гисор бурам меги раҳпулӣ надорам мега бабник ни бабник охи рая пол не понимаешь мега жид рая не ниму нимкола понимаешь рост мегӯ ранги хидам будай хаб ма вообще умуман не понимаешь хоб рая чӣ тӯрӣ мега яъни бабник силкаша пот кун гисор нара рост мега ту ба ҳисору чӣ кор дорӣ ту силкаша патка чигарехта шожум раҳмат шумо шожен мега рая саломат бошен рая сози тенҷи саломатӣ хубай аҳли оила хубанама силкара дар видеои ман мон мега силкара кадоме ки ҳастен дар канали акаи таҷвидио бидроен дар каналаш видеоай дар таи ҳамо видеои ҳамо акам силкатона монед ки биёватон обунатон шава дастгиритон куна қонуна фаҳмон соҳиб тв мега қонуна гуфтаистам нафаҳманд чӣ тарӣ кунам хуб намонда ягон кас мега дар таи ҳамин видеои бародар бидроед силкатона монед иншоалло дастгиритон мекунанд хуб бодакҷем моям шожем раҳмат рая дагишал пат кардагӣ мега кӯдакӣ гап зесанак ба гуфти худшон ман магора ман гам во гап занам соҳиб кит рая мега соҳиба бародармон рая нет по узбечески понимаю дидӣ бародармонро сира медонистай ранги ман набудай ба худо чӣ мефаҳмум гап зада намедонам метавонам изо мекашам рости гап ма шидам жид гишал шидам мега маҷум ҳамада неки мекунанд баъди эфил опис мекунанд мега рая накунед хеле ута беинсофӣ мешава раст ки подписатсия кардед то ахира якҷоя бошен якҷоя дастгирӣ кунед ута беинсофӣ бад мешава ниму нимкола мега яъни бабник силкаи охирон та парто таҷвидио мега таҷвидио силкаш дар ин боло кашолай гисар апа рая улуғбек ассалому алайкум яхши мисиз мега бабник раҳмат ака комментамон ба хубӣ бехун резӣ мега ина жид неҷи агар ки подписатсия накунед ана ба тамошо кунед хай рая пешакӣ
окшона бигиб, дига отпис намекунанд, мега яъни бабник. Хай ҳамун созай бабник, мега. Рая ҳамин қаша моям медонистем, мега жид. Жид вандам акатай, мега яъни бабник. Ассалому алайкум. Рая яхши мисиз, мега акай Улуғбек. Апай жид оли бехуштоманам узбек медона. Чӣ бехуштоманам узбекия медона? Бирам бугум, мегум бодалши. Зинда бошин, Рая. Ина акай таҷвидиомон силка мондагия кадоме обуна нест. Марҳамат обуна шава, дастгирӣ кунен охи ҳамдигартона. Бабник тағоим, мега. Гуфти ку вандамай? Нами чия гуфти, чӣ гуфти? Яхши, раҳмет, шумо яхшимӣ? Мега акай Улуғбека. Видеои наван. Рая можна обуна шавен, мега. Ина тоҷикиро медонӣ аст акай Улуғбек? Акай Улуғбек, тоҷикиро медонӣ? Фотима хуш омадӣ. Салом, даҳум лайк. Саломат бошен Фотимаҷон. Сози тенҷи саломатит хубай? Ҳама тарафа аҳлу оила ҳама хубанд, созан? Рая Улуғбек ако без проблем, мега. Жид бугу мара машқ ёд наметӣ? Қатӣ подписчикои Рая батл зану, мега яъни бабник. Улуғбек як нафаҳмидам ки барои чӣ. Дӯстон обуна шавед, ман ҳам мешавам, бо зангулаш албатта, мега Фотима. Марҳамат, дар канали Фотима бидурӣ обуна шавед, дастгиритон мекунад, шумо ҳам дастгириш кунед. Ви Улуғбек охирша тоҷикӣ гуфт ку? Охи мегум ку, бароям қа мегум ки медона. Силкаи видеоша мегум. Таҷвидео силкаи видеота бо мондаиҷа барои апай гисар мега силкаи то барои мондан, комментария кардан, силка мондан яъне. Силкаи видеоша мегӯяд хонум Улуғбек и ви подписывайтесь на мне, если можно, мега. Рая расира чӣ хондам? Наметавонам хонда, хай барҳол кӯшиш кардам. Апай жид мега, механда. Чӣ гап наёфтам дига. Таҷвидео мондум, ахир силкара соҳиб мега. Рая дурӯғгӯ, Раяи дурӯғгӯ, мара гуфтӣ чандта қатӣ пад мекунум, накардӣ, тез гисарда пад кун, мега. Под кун. Салимов Фотима, обунатон шудам, боз зангулаш апаш. Апай жи созен хубен апаҷон, мега Фотима. Рая адуши обуна шавен, иншолло. Акай Улуғбек мега. Акай Улуғбек сози тенҷи саломатит хубай? Тоҷикиро ба фикр медонӣ? Чӣ ҳол дорӣ? Ма дига натонистам узбекӣ гап зада, бахшиши зиёд акаҷон. Таҷвидео охир дро як комент видео да, мега. Рая айноми мо ҳам гап зан, мега соҳиб ТВ. Салимов раҳмат, Фотима мега. Фотима дар шумо обуна шидагия, шумоам дар ҷавобшон обуна шавед, дастгирӣ кунед ҳамдигартона. Фотима худо хоҳарҷонам созӣ мега. Хай майли агар не, ман рафтам апай жид, ба худо қасам вақт наёфтестам, ҳамин вақт шава мешам, мега Рая. Рая чақ кун, қатиш ба қарибӣ идгардак мерай хонашон, мега яъни бабник. Рая ви Улуғбек тоҷикбек шид ку, мега. Чӣ гариха дафша, айхудмон калон набоша. Нағз раҳмат, саломат бошен, мега. Улуғбек шидам, ношигрид иди ты може апай жид, мега. Инами видеора мега. Ина силкаша мондагия апай гисар. Ина таҷвидео силкаи видеоша мондагия. Ина чандта мондагия силкаи видеоҳо, мега. Бидроед дар комментарият вай кунен тари. Короче хуб. Фотима хоҳарҷон, канали гисарда пад кун, очаҷонай. Тидам пад мекуна, под мекуна. Ман фақат пад мехонам, метоба. Салмон Бдав,
бишаб мара ҳозир мешавам, мега Рая. Ина Салимов силка монда кадима обуна нест. Марҳамат, обуна шава. 9 нафар дар боло тамошо доранд, 4 нафар дар ҷамъ ба фикрам. Ҳаматон хушомаден. Хуб, силка монду мега. Ина пайги сар да таҷвидио да видеош силка мондагия. Ина бидро таҷвидио ки дастгирӣ ка. Жидги сар очаҷонтай мега. Жидги сар очаҷонтай мега Фотима. Апай Зара, ман намедонам чӣ мегӣ. Барои ҳамада хайма хонат бирам. Ба меём агар успед кунам. Наушникҳоро хонада фаромӯш кардам. Майли хуб, зиндаву саломат бошен. Биё бас кун, хонданат метавонӣ. Да калидор хондагӣ. Як ҷо фаҳмидӣ да калидор хондагим ҷигарехта? Ба ҳамин бесаводӣ мемиқа мехонам. Гисар наомадай мега. Нестай? Фотима хайне даҷоб нем. Апай гисар, ман шумода шидам интизоремо мега. Яъни бабник. Апай гисар, ини бародармон да шумо обуна шидагия, шумо дар ҷавоб обуна шен. Кишидмада нашен. Хай давай, ман рафтам, мега Рая. Видео неким силка гуфти да ҳамин шавохӣ мега. Мумкин намешава, мавта ки ҷо медонӣ. Бабник, обуна шавен, мега Салимов. Бачаҳолиам обуна нашидай? Дамуд ҳод нашидааст? Гап нест жид. Худованд нигаҳбон боша модара, мега Фотима. Рая, дарёдум ҳастӣ, мега. Апай Лола омад. Хуш омадӣ. Салом. Ва алайкум барсалом, апай Лола. Чӯ апай кӣ нестай? Исмоилова. Хуб. Бабник, ман шумода барвақт шуда будум, мега Гисар ТВ. Админка миёна кун, кадомеш нафаҳмидӣ. Гап нест додар. Бабник, ба худо бачаи шух буда. Саломат бошен додарам. Апа гап нест мега. Мешам хона равам, мега. Ина таҷвидио силка мондагия. Кадоме обуна нест. Марҳамат, бидро обуна шава. Албатта дар таи комментария силка монанд албатта. Рая, ман обуна шидагиум, мега Соҳиб ТВ. Рая, куҷо шидӣ? Пеша рафтанат дар Соҳиб ТВ обуна шидагиай. Апай гисар мега. Апай гисар нестай ба фикрам? Гисар обуна шудам. Бо зангула шавен шумо ҳам. Апай гисар ҳастӣ? Ина Фотимаам да шумо обуна шидагия. Шумо обуна шен. Акай Улуғбек. Рая, скоро эфир мега. Рая, дар ҳамҷо ҳастӣ? Акай Улуғбек эфир доштааст ба қарибӣ. Хабартон кард. Бубахшен апай гисар, мега. Фотима, камент мон. Пага обуна шава. Ютуб уд мекуна хоҳарҷон. Очахонай, мега апай Жид. Обуна шида, мега Фотима. Гисар апа. Хуб, силкара калон кунем, ҳами обуна мешава. Соҳиби бача, и қайга бесем ба филм ҳама чанд канал қатӣ мекунӣ. Нигоҳ кунед чӣ мега. Скидкара калон кунем, ками обуна мешава. Соҳиби 5 та обуначӣ мешава. Неким силкатона монен ҳатман. Ина силкаи видеоҳо, мега. Иҷа силка мондагия. Кадоме мехоҳад дар ҳамиҷа бидрои силка монад. Албатта обуна мешава. Акай таҷвидио. Соҳиб ТВ. Фотима, обуна шудаӣ, мега. Шудам, мега. Шуда ё ки шудаӣ? Амихали шудаӣ савол додагия ба фикрам. Мондам комент, мега Фотима ТВ. Админка агар хушрӯ хонӣ Ютуб приз метия. Подписчика. Даша зайфешин девона. Прикол кардесан ё ҷигарехта. Гисар очаҷон, касе пад мекунад то на, дарав шумо пад накунед. Под накунед, фақат пад мехонад тоба. Ютуб уд мекуна. Аҷоибу? Под мекуна, уд мекуна. Умро праб нависен. Саҳар мехезан. Нест.
тамом капа дуд сар вайрон соҳиб раҳмат коммент монд пагоҳ мешавам накна гап нест соҳиб тв мега ҳастум гап апайги сар ина зар омад салом алейкум мардуме ва алейкум барсалом зар хуш омадӣ хоҳари апаш сӯзи тенҷи фарзандако хубан чӣ ҳолако дорӣ саломатӣ хуб мега Фотима ина таҷичка мега даст бардошта жид пайдо шид соҳибака пайдо шид чӣ пайдо шид соҳиб ина апай лола тилка монда кадоме обуна нест марҳамат бидрои обуна шава одамои навомадагӣ куҷо шидӣ бабник ҳамҷаи эни бабник бидӣ ина апай лола да обуна шава апай лолаам албатта обуна меша дастгирид мекуна додари апаш таҷичка девонаи бедокумент созӣ ай кофта на мурдуме зиндаӣ мега жид апа оҳ бара силка модаи Фотима кадоме обуна нест марҳамат обуна ша гисал болора хонед мега жид апа лола нашавед ман ҳам мешавам зара ту савод надошта бошӣ айби ма чӣ оҳ ҷигарехта хафку шармандам нако хида байни чанд одам да байни 11 одам шармандам накаку ма барандагӣ кардисам гуфти худам тоба тоба ҳо зинда ём сӯзи апайжи ҷонум мега ассалому алейкум лола яхши мисиз мега улуғбегако апай лола миҷаи Фотима лола ҳам одами хубай пат кун фаҳмидум жиҷон ҳамун саҳарида ут мекунам писар мега апа Фотима ман обуна шудам мега апай лола ки ман обуна шидам Фотима обуна шуда апай лола таҷичка шукр соз хоҳарҷон худат созӣ бачат созай мега лола раҳмат гисар касера меген пат комент монад рост мега жид ради эфир намефаҳмам киласизмӣ мега ман тари ҳарфҳоро ба худам медонам ман тари то чӣ мекунам қинтаракай дар иҷа дастгирӣ намекуна Салимов мега чӣ ба намекунед тон дорум ки ҳамин одамода обуна шуден дастгирӣ кунен ҳамеша бошен тари не якрӯза дурӯза не ки имрӯз добавид карден мисол подписатсия кардем бо отказ кунен мақсад чӣ кунен як хеле ки ҳамеша як ҷо бошен шукри олла апаҷон жид созай ҳозибе наушникома биковун изара аму қапаланга мезана ай сарат бимона то ҳамин эфир омадӣ наушникора бимон тамоми хона овози ман нагирад чӣ тари кунам охӣ улуғбек ёқ мега апайжид кайф камники ами ба ҷои силкаи каналша каналша монад силкаи видеоҳои мара дар коммент мондай мега кӣ мондай таҷ видео Фотима видеомони ман хабар мегирам ту бошӣ парво надорӣ апай лола мега ина таҷ видео боз силка мондага кадоме обуна нест марҳамат обуна шава Фотима тв Салимов коммент монен ман ҳатман дастгирӣ мекунам мега таҷичка ваҳ и зара нагӯ кошки хонда битона бугӯ беҷа барқаси толибес тоба тоба хай мардум паноҳи Олло агар рафтен хонаҳотон шабтон хуш ман хеле гапома партофтум ҳамиҷа саломат бошен яъни бабник додарон Фотима лола апа ҳатман хабар мегирам мега соҳиб тевои дӯстон видеоҳои мора бахшиш дӯстон як видеои модар мондагиём илтимос тамошо ва лайк монен муҳимай мега муҳимай шумоам аку хай ку илтимос кардесем дастгирӣ кунен ҳамдигара жид ради обуначӣ ками мега хуб апай зарагал ман рафтагӣ
будам, ҳозир бо омадам, ина бо мерам. Дар паноҳи Олло бошен ҳамагӣ, саломат бошен, сабр. Куҷо кор дорӣ ба фикрму? Хай бекор шид то бихи биё. Сабр, мо ҳаминҷа даем ҳозир ашта. Эфирга мега жид. Ҳамира биген, админкаҷон. Кира бугум апай жид? Апай гисар? Меҳрноз медиа силкаи канал шароика аст. Кадми обуна нест, марҳамат, обуна шава, дастгирӣ кунед ҳамдигартона. Таҷ видео ай шид, силкара якум бор мондум мега. Так ҷо мондӣ? Хуб, соҳиб таҷика зарагла зирагл мегӯ хоҷикай зирагла бин гушод меҷунба. Ирӯз маҷбурш кардум 10 зиёд сурачак партов. Красавица. Руд сафед якум бор дидӣ шох кардӣ? Дигим бор гуфт ни ин нистай, овоз дигаи сурат дига. Бак гуфтам бия иҷа видеовизафет кунам, тарсидӣ. Гуфтам биё иҷа видеовизафет кунам, ина бубин ки ҳамин меё ҳамин нестам. Ни видеовизов накӯ. Тарсидӣ. Так што хап. ТВ мега таҷ видео. Ина каналша силкаша партофта. Кадми обуна нест, марҳамат, обуна шавен. Силкама партофтам мега. Дӯстон обуна шавен. Ман ҳам мешавам. Боз зангула шавен. Илтимос. Э мардам, зангулаша ёдат наброре. На силка мондай. Фотима чем. Ту ба 2 минут вақт набинӣ, отпис мешӣ. Апай Лола гуфтагиай. Апай Лола ягон видеои нав партофти ирӯз? Барои ман ди надидиму видеота. Ина даиҷа таҷ видео апай Лола силка мондиян. Кадми обуна нест, марҳамат, обуна шава. Фотимаам силка мондагиай. Таҷичка бешӯхӣ чӣ хеле кунам бинамаш жид апаҷон. Кира? Сар? Яъни админка то аймара мехонӣ саҳар шид. Ина субҳ бахайр. Ман кор рафтам. Як бори дига хай. Руд қурод. Субҳ бахайр мега боби мара. Эфирга раҳмат. Спасибо болшой. Саломат бошен бародар Улуғбек. Дар ҳамин эфир вабше дастгирӣ нест ба фикрам. 5 обуначӣ то намефора. Рост мега ҳамин 5 обуначӣ қатъӣ шумо да обуна мешава канал қадӣ. Чӣ мешава шумоам дастгирӣ кунед соҳиби 5 та обуначӣ шавед ба як ҳамин подписатсия кардантон. Касе дастгирӣ куна морам мекунем, камен монам мега таҷичка аст. Яъне ки зармон. Ман ира зар ном кардагим. Хоҳарака. Фотима ТВ Лола Паш, ман ҳам шумовори бисёриша хабар мегирам, намегиранд мега дастгирӣ. Короче дастгирӣ намекунанд яъне. Таҷ видео дастгирӣ мекунам трам ба 5 меша. Жиҷон канали мара бурдан гир. Ҳамада шаби хуш. Мара давленим баландай. Ман рафтам мега апай гисар. Худованд ба шумо шифо диҳад апаҷон. Таҷичка ба шумо таҷичка ба худо гаррени хушрӯ бидай. Мара гуфт сурат тароӣ кун. Ман гуфтам не, ман хароби безебмон. Мара бинӣ як ҳафта ба ҳуш намеоӣ. Гуфтам маҷбур кард партофтум 4 соат гум шид. Намедонам кӣ ба ҳуш овард. Такша дурӯғ нагӯ. Ана гапа дурӯғ шид. Ман тара гуфтам. Сурат мегирем гуфтам нишон медиҳем ки телефонам зарядиш тамом шидааст, ки успет накардам. Телефонам поли мурд. Дига мондам то свето омаданд. Телефонам заряд мондам ки дер шид. Навистамад ки гуфти яко ту сурати мара дидӣ, тарсидӣ та не беҳтарин ба худо ку. Ман дидам ку Аида духтари зур, духтари хушрӯ, духтари ба ҳама тарафа ку нест. Беҳтарин инсонай жид. Хуб, апай гисар силка мондагиай. Биё ҳамин силкаи апама дар боло мо кашол кунем. Таҷ видео воқеъ бесам вай шуморам мекунем. Мол биё апама вай кунем. Барои мерава мега силкам мона. Хуб,
Фотима ТВ дӯстон, ман хоб мекунам касеро агар буфора мада пат кна камен ҳам мешавам дастгирӣ мекунам мега. Апаи жид мега механда. Зара шаб мондам дидӣ? Ҳамин шаб мондӣ? Ёки дина шаб? Ман ҳамуна бероҳота дидам. Ахирон видеое ки ора дидам. Оле баъди эфир ҳамин шаб дуромада будам ба фикрам баъди эфир рост мегӯӣ вая дидам. Гисар очаҷон майлаш равен хоб кунед, эҳтиёт кунед очаҷоном, ман худам ҳастам, саломатитона нигоҳ кунед мега. Рост мегӯяд апаи жид. Апаи жид марам бинам хушрӯвам. Мара бини хушрӯвам мега. Ҳамин зара чӣ зар? Тура чӣ тари бинем навошнӣ дорӣ дар гӯшод ёки не? Таҷвидиё мондум ай хума ай хидма яъне мега соҳиб ТВ. Таҷичка сурата парто мега жид. Тура зара чӣ хел кунам бинам ку ту хушрӯёма. Акума чин тина мешам акума ҷо ба худо қасам ка хушрӯ нестамат чун? Ба филм прикол кардастаз хай ба ҳар ҳол. Майли ҳама хушомаден 7 нафар дар боло 4 нафар дар поён ҳаматон хушомаден. Мара чӣ хай бинӣ чӣ дорӣ? Ба худо мешай. Хуб дар куҷо будем? Ина нест ай видео мара мондай соҳиб ТВ чӣ? Ҳамада обунаём 880 шид, бо кам шид. Чӣ ба ки? Чӣ гап шид? Чӣ бата шид? Таҷичка ба худо хушрӯвай мегум ранги. Нига. Руд қурудак. Оҳ ту. Ба худо қасам кун дуруға биёй бароз кор надорӣ. Апаи жид мардак каллама мегирад сурат партом. Чихел туда партом мега. Соҳиб ТВ ҳози ду обуначит меояд жду мега. Зарагал войба накун хушрӯ мешидум партофта намерафтанд. Хай ки он мардак ки гуфти капо чашмаш кор боша надида боша хушрӯгита айби ма чӣ? Просто ӯ худаш беақл будааст ки надидааст. Таҷичка инстаграм надорӣ мега жид? Ба фикрам надора. Таҷвидео ма туда обуна мешам биша неким ҳамун сурати главнитона алиш кунен я майка доршамон. Ай кира мегӯй? Я майка доршамон мега. Ман аҳамият надодам ба худо. Ай кия мегӯй ту? Жид. Кубе? Дар куҷо будем? Апаи жид нест. Ина. Не апаи жид. Я ватсап дорам тоқа номерои мардакай мега. Таҷичка мега механда. Ҳова дорум навошник. Дар гӯшод дорӣ навошник? Дошта бошӣ тамом ала беташвиш. Таҷичка ватсапи мара резки парто бо уткан мега. Таҷичка ватсапи мада резки парто бо уткан мега. Апай лола силка монда кадоме обуна нест марҳамат обуна шава дастгирӣ кунед ҳамдигартона. Хуб. Фотима жид инстаграм чӣ ай номаш? Инстаграмат номаш чӣ ай мега? Жид бугум ёки мегӯй? Инстаграмта соҳиб ТВ табрик. Соҳиби 5 ташиди таҷвидео. Соҳиб ТВ на акай таҷвидео 5 аккаунтиш қатъи обуна шидагиай. Агар обуна шидаги набоша обуна шатам. Апаи жид оли ягон вақт мепартомад мега зар. Таҷвидео заҳмат кашидум ёфтум мега. Даже 6 мега. Ба 6 аккаунтиш обуна шидагиай. Соҳиб ТВ. Соҳиб ТВ вақте ба 6 шидӣ морам ба 6 обуна шав хед чӣ хеле дӯстӣ?
обуначи, короче. Таҷичка, рута лахчак аку, ма зори сурати туюм мега. Жид духта мора итари сиҳак дидаи хиёла донаи тарбузе мега Фотима. Раҳмат бурд кадум мега соҳиб ТВ. Албатта соҳиби 6 шидие, 6 обуначӣ. Фотима нея сиҳак дида хаёли калучи момам кадум эруд қурудак. Таҷ видео комент мондум, силкама мондум мега. Ина бидро таҷ видео шумоам обуна шенда таҷичкаи мо. Фотима хайра хайчай. Ина таҷ видео бо силка мондагиай. Ина бидроен обуна мешен. Мақсад дастгирӣ мекунем дигараҳо. Ва ҳозир ман меём 1 минут мегажид. Бо кадомеро товтӣ рафт хаб кунӣ. Аммо духтари амакишаи чунқича марда гирифта тов додистааст ба гуфташ. Мега 777 подписат. 774 подписат. Зори апайжид мега. Хуб. Чанд касаям 5 нафар. Чота эфирмон сустаи рӯз. На одам дора, я ҳамира биҷунбонен. Ай ҳама дурӯз обуна шаванд ба ҳамдигар. Таҷ видео ма обуна шидам, комент мондам. Неким канали шумо пури футболе. Чикорш мекунем? Акаҷон сурати главнитона алиш кунед. Кунемо. Акаҷон сурати главнитона алиш кунед. Илтимос хафа нашен мега. Дидена? Дӯст гӯяд табарвор, душман гӯяд шакарвор. Так что дӯст бар ин гуфтаест бифаҳмен. Таҷ видео до дараки апаш. Таҷ видео бо биёвум мега. Соҳиб ТВ майле мега. Таҷ видео мега майле. Ҳозир алиш мекунам. Хеле бдаям барои ҳамон мегӯй. Ина Фотима силкаи каналашам омодаи марҳамат. Обуна шавен. Соҳиб ТВ розӣ мега. Чида розӣ ай Соҳиб ТВ? Сирагул нея ма амакӣ надорам. Якумаш вай духтари холамай, дуюмаш, сеюмаш ҳамуд гуфтумта ку ҳаму сабчиниро. Фаҳмидам. Ман хиёлам ӯ духтари амакит буд, духтари тоғоит буд, духтари холат буд. Гуфтӣ ку намедона ки ма мақсад ким товуш додистам. Хиёлам ӯ вай. Раҳмат барои дастгирӣ мега Соҳиб ТВ. Хайр кунед обуна шавен, ака ҳамдигарро дастгирӣ кунен. То ахира. Ярӯзаву дурӯза не. Хуб, бодак ҷо будем. Чота зами эфирмон сус рафтеса. Соат 12 шав шуд, 12 ровна 00:00. Дар эфир 4 нафарем, 12 лайк дорем. Яке ҳама хапан. Раҳмат барои дастгирия хонум Соҳиб ака ТВ. Обуна шавен, илтимос гуфтеастаст шумора зар. Таҷ видео ба Соҳиб ТВ 6 обуначӣ рафт. Ай тарафи ма. Дидена? Шумо мегӯян ки намешава. Ина мешава. Мегӯян ки намешава. Ина шид. Соҳиб ТВ як бора соҳиби 6 аккаунт шид. 6 обуначӣ шид бигем да. Иам ба заҳмати таҷ видео. Ина шумоам вай дастгирӣ кунед, инам дастгиритон мекунам. Мада соат 2:00. Зирагал ҳамун сурати хароб буди ку ҳамура ютуб дамон. Давшав сай пешам девонаи чи ба? Кадомеро талхикаф накунам. Давраи касалиюма? Хови дорум ки дилам намешава ки хов кунам мега Фотима. Чи ба хов дошти хов кунам бошам Фотима ҷон. Мора гӯ одамои бекор. 5 нафар хуш омаден ҳаматон. Кафа мо бахшиш мега зар. Фотима. Фотима ина силкаи чи аст? Инстаграмша. Пирсида будӣ. Дамҷаӣ? Ина бигиям яй. Хуб. Удалит кардӣ, гирифтӣ? Фотима? Ина магай
намедонам ай Тоҷикистони худмон як ҷой силка мондагай. Агар ай Тоҷикистони худмон бошад гап зана, фақат медора силка мемона, гап нест дар ёдам, хача шинос намекуна кадоме аст. Рост жид мега Фотима. Назарам силка мондагай, кадоме обуна нест, биёмада инҷа кашолиш кунам, ка дастҳои зард дар кунанд. Ай азбе ана тамом. Фотима дидӣ мега? Навобот ТВ додария паш омад. Хуш омадӣ. Салом алейкум. Ва алейкум барсалом. Хуш омадӣ додарак. Сози тенҷи саломатит хубай? У инстаграмаш буд? Навдидӣ Фотима? Удалит кард. Фотима ТВ бо мегум и чӣ буд резки хелш гуфт? Шумо инстаграмаша пурсидед, ҷавобтон дод. Фотима хоҳар саломатит хубай? Пешонита қаб? Мега жид. Хай, ҳама каса созен? Неста ягонта бо барум апа? Чӣ? Нафаҳмидам. Навобот чӣ нафаҳмидам мақсада? Хай. Куҷо шидан ҳама хаб кардан? Дейна эфиртон одамора бурум. Ту бугӯ одам биёрам. Одамора бурум мега, нигоҳ кун хай. Чӣ тарикади навобот? Таҷвидио сурата Алиш. Ина сурата бечора таҷвидио Алиш кард. Зард амҷаи муфиқ талаб. Подписчик мега Дина чира мебара? Мега чира мебара? Мега ки чи Дейна ай эфиртон одамора меру мега. Дина не Дейнак. Динак. Дина мега ё ки нафаҳмидам. Хайм хеле пешонима хов бурдестай мега. Фотима. Ҳавая мегум. Чира мегӯй? Навобот ТВ хуш омадӣ. Подписаться кунед. Мекунем мега Соҳиб ТВ. Апай жид пагаҳ меҳмонӣ мерам ташкилӣ. Воҳ бача куҷо будай та? Зар? Камераи моро намебарӣ? Фотима ғариб жид. Навобот яке мешава итарӣ. Соз ба худо. Апай жид радидите дадичка да куҷои шикамот ҷоном. Да ҷои ҷоном чи? Я чӣ мехӯрӣ? Мега. Жид шиносот бисёрай дига фаромӯш мекунем мега. Фотима. Таҷичка акаи таҷвидио гап нест бародар, инсони мефаҳмидагӣ бидаен мега. Зар коми пад мекуна силкаша мона дар видеои охирум. 5 обуначӣ падарка мега. Жид радидите Фотима нея мешиносам. Охи ҳама номоша Алиш кардай мега. Навобот ТВ Соҳиб 985 шидам. Фотима не ман ҳамуюм мега. Ҳозир миём ғайбат накунед мега. Бо куҷои парид? Апай жид чанд қад шидай меҳмонӣ нарафтам. Пага мерам хонаи амакӣ ки мардакам. Биёин бирем. Биё бирем хонадора банкрот мекунем. Гап нест. Пага мерем. Соати чанд мерай? Зар? Фотима медонам та охи дутта кӯдак дорӣ мега. Жид. Хуб. Одамомон кам. Навобот я балошка ку. Ё эсна ку одамора ё усна. Бисёр мумкин ки қачақчақмон бисёр шава. Хуб.
навобод мефорад 996. Пас условияҳои ма гуфтагира кун. Фаҳмидӣ навобод? Пай зарагал овозҳои дағали ширин нарор. Меброрам. Меброрам. Форатам меброрам, на форатам меброрам. Таҷвидио моро фаромӯш накунӣ мега. Фотима соли таваллудам бугу. Соли таваллудам бугу мега. Майли апа мега. Хуб. Овозҳои дағали ширин. Якаса қарка. Авача дар бало рус мондем ку. Во бача дар балои рус мондем ку. Авача нафаҳмиди додар? Хуб. Бо чӣ айдаида? Намодай. 6 нафар дар он боло. 4 нафар даидаанд. 2 нафар дар он боло кадом яке аз зиёдтием ба филми буфрӯи гап занем? Комментарияи ҳами дар таҷ видео медроен. Дар таҷ видеош силкатона мемонен. Аввал обуна мешавед, силкатона мемонен. Баъд и бародар дар шумо обуна мешавад ба 5 аккаунташ. Албатта ба филм бо 6таше чун. Таваккалтон ба Аллоҳи пок форидум миём нафоридум хай мегазар. Майли хоб худованд нигаҳбонат бошад. Бесен ҳамиҷада ман миём. Таҷика иқа фатир хамир биёрам. Брорен. Тоба бгӯ датай курпа нестам гирип шидам. Ҷи Инстаграм чӣ коре кардай? Лос кор намекуна. Ай шавҳарам ҳамин хел шидай. Ҳозир соз шава мековумад мега Фотима. Таҷичка мошин бенахонумсынша. Силка монира ёд гирифтум мега соҳиб тевем. Ёд мегири оли бисёр чиза ёд мегири ҷони додар. Ютуб меқая аст ки ҳама чиза ёдат метиҳад. Хуб, овозам паст шидае. Овоз ки паст шидай. Тоба бгӯ. Хуб, ина Фотимаам силка мондагиай кадом обуна нест марҳамат обуна шава. Таҷичка хабир нахонам айшумора ки хайче. Фотима телефонта як бор перезагрузка кун. Ма бо устои телам ҳастам мега Ажид. Таҷичка ба худо гапот надорум. Чақонак маладес мега. Окей, мекунам. Неки намешава ба фикрам соз. Таҷвидио таҷичка силкара мон 5та миёя навбати т мега. Фаҳмидӣ? Бефара нашидай? Не, админка бефара нашидай. Ай куҷо? Бефара нашидам чӣ ба? Ҷигарехта худ эфир мекунӣ, бефара мешавӣ чӣ да эфир кардан? Хуб, бахшиш шумо мега. Таҷичка даҷа силка намон. Дар таи видеои ки мон? Даҷа ҳам бимону дар таи видеои таҷвидиоам силка мон мега. Ман монда шидам ай тани шумо админка. Ман рафтам. Ака куҷо рафти руд қурут. Агар ҳар монанда инҷа баҳс кунем ку ту бо аймада бисёр гап мезанӣ. Не навобод. Додараки апаш ранги хидми. Таҷ видео туғрияй шумо меги ту меги ӯ меги мега чизе мегӯ гуфтам ги таҷ видео. Не ай бител нест. Дар Русия бошен Инстаграм сус шидест мега. Ай хелӣ 6 нафар ҳаматон хушомаден. Одамои боло ки ҳастанд гап зестанд, не гӯш кардестанд. Хушомаданд. Россия даем ба фикрам ай ҳама ҳамин хел шидестай.
من 5 ساعت افیر دادم چین 1 ساعت شما گپ نمیزنم ایرود قرو زато در 1 ساعته که شما گپ 5 ساعت شما گپ میزنین کو سری چند دخترم میخرین خب که جانم دودر تاج ویدیو ما هم میکنن محکم میکنن میگه چی را اینستاگرام کردین تاج ویدیو میگه در روسیه صاحب تیوی دوستان تراکتورم رم شوه بخشی سرودی مادره که آخرین پرتافتم تموش تا تراکتور خطا نویسگی دوستان تکرارم شود بخشش سرودی مادر که در آخرین پرتافتم тамошо лайк ва имкон бошад собшества кунен муҳимай мега соҳибтеви фаҳмидена астағфируллоҳ ма дар куҷо духтар кардам духтар чӣ кор накарда то ваб гӯ ай ҳама михел шидай дар русия даки марам фейсбукам таҷ видео барои ҷанг астағфируллоҳ гузарамма дар куҷо хуб меган маҳкам мекунам фейсбукам инстаграмам барои ҳамин ҷанг боша мега байни русия ва украина ҳама хайёр мехонам хай ман рафтам зара фотима нағз монед оллоҳ нигаҳбонтон бошад майли апайҷед худованд шуморам нигаҳбон бошад паноҳи ҳаматон ба худо мегарзад хушомадид чӣ нуқта оша намешафаҳм админ нафаҳмидам навобот апайҷед хобои диски шумода мега хуб фотима раҳмат ҳозир хоб намекунам инстаграм да кор дорум мегардид раҳмат хоботон хуш ҳарфаке накун шарманда кади зара мегум ку ман нагуфтам ки навобот теве ки ма савод дорум ма 20 бошед гуфтаистам меодамо ма дар мактаба хушрӯ хондагӣ нестам ҳамин қа метонам намефорад зука бикш нависа рафтам бигӣ апаи фотима мегӯянд ки ту хато мехонӣ ту хондан наметонӣ калимаҳоро бинӣ хай худ навобот апаи фотима силкамон дар видео магарам михел бихонам 5 та обуначӣ меоя мега таҷ видео ма куна омад мега сар таҷ видео бо ҳавасум кард не раҳмат мода устод дар кор нестай уқа пешрафт шуда бошӣ да худат файка зараго лапа нагӯ гуфтум природа тоҷик природа ваҳина якай худам омад салому алайкум ва алайкум барсалом акаҷон созед инҷа саломатӣ хубай аҳли оила ҳама хуб соз чӣ ҳол дорен ва куҷо шид додар хита ҳурмат ки навобот тв хуб оганда ай ма ба филм чанд сол майдаӣ ман на ҳамсинфтам на ҳамсолтам на мақсад чид хита ҳурмат ки билиқ
ин чӣ маъно дора? Ман ҳамсолтум, ҷуръатам. Чит мешавам, ки хел гап мезанӣ? Сос гап зан. Хита ҳурмат кун, мара не. Шӯхӣ, шӯхӣ, паноҳтон ба худо. Саломат бошед. Шукронаи худо ҳама наст. Худо ба шукр. Шумо тинҷин, хубен? Алҳамдулилло, акаҷон. Шумо соз бошед, мо ҳам хубем. Ина тоҷик природа силка монда, ина зарам силка монда. Кадоме обуна нест, марҳамат обуна шавад. Ваҳ, Фотима 1 минута инстаграми мара ёфтӣ, бало, мега. Баъд чӣ, ба Фотима бозӣ кардай? 12 лайк, апай зарагал. Нав лайкта мондӣ, ҷигарехта? Қайгай месоди ба мемондӣ агане? Апаҷон асабонӣ наша. Не охи як хел гап мезананд, ки мегӯӣ, ки ман ё ҷураш бошам, ё ки ҳамсинфиш бошам, ё ки ҳамсолаш бошам. Хуб ганда агар дар синни сол биган, ай момаш дар калоне, ки хича майли мара ҳурмат намекунад, хича ҳурмат кунад, дар ҳурмати худаш биста, ӯ хубай. Природа хушомадӣ мега. Дядичка, силкатамон, илтимос дар видео мега. Зар дар видеои акай таҷ видео бомон силката. Хоҳиш, гапи зиёдатӣ нашава. Не охи билиқ билиқ, як борам ҳам хеле билиқ билиқ гуфт, ҳичиш нагуфтум, якум бориш нестай. Чанд дафъа шид мебироя ҳами билиқи зар, билиқи зар. Хита ҳурмат кун. Ман метавонам тура любой хел гап гум, не ки ман хидма ҳурмат мекунам, мегӯям бес. Ман и одама мегӯям, мара мегӯянд, ки ҳо бес, ки одами соқам набудааст мақсад. Ман хидма фикр мекунам. Чӣ ба ки во фикр намекунад? Ман и забон стуғон надорад, любой гапа гуфтан метавонам. Ман инсон, ман ранги ҳамовори забоном додааст Худованд, ақлам додааст. Ман ранги ҳамовори билбилакам вори метавонам хонда, не ки намекунам. Ман ӯра ҳурмат намекунам, ман хидма ҳурмат мекунам, ки нисбати ман ягон фикри бад накунад, не ки ӯ хича ҳурмат намекунад. Як хеле рафтор мекунад, мегӯяд ман ҷураш бошам, ҳамсолаш бошам, апаш бошам, хоҳараш бошам. Тобакам дар ҳурмати худаш наместа. Мефорад, ин хел намефорад, он ара бира ҳеч кара маҷбур нақавида амада иҷа. Природа, ака комент монен, мара мешам мега. Охи комент зар мега, ки дар канали ма да таи видеом дорем силка монен мега. Ина соҳиб теви ҳам силка монда, акай природам кароче силка мондагӣ. Ай кадоме обуна нест, марҳамат обуна шавад. Дӯсто 5 нафарем, камтар риоя кунен одоби муоширата. Рост мега. Не, ӯ бирафт ба фикрам, Навобод бид рафт. Рафт инстаграм. Не, унам Навобод бид рафт. Ай спас биёд гуфти гапҳо чорниш мекунем, мерава, чӣ гап не. Апай зар аҳамият наде, шӯхӣ мекунанд. Зиқ нашин, апаҷон, апаҷон. Не охи як хел гап мезанам, ба худо. Ман ба тоҷикӣ гуфтам, одамом аст, уқа мактаба хондагӣ нестам, савод уқа хуб надорам, ҳамин қадar мехонам. Билиқ, мард ҳамин гапаш қарм кард, билиқ. И ҳамин гапай хайна беста, як одамои капа калоне шумо. Ози таҷ мега. Ай хай садом туш. Хуб. Ина зар силкаи видеоша мондагӣ ай. Таҷ видео. Бигирен дамо бидурен силкаи хитона монен. Хай. Таҷичка ви курта прем дика и шӯхира намебардоштай. Не, шӯхӣ не. Апажид. Просто ку и якум бориш нестай. Хайна мо мисол занако байни ҳамдигармон мисол шӯхӣ кунем, мезебамон. Не ки охи мардак ба занак, охи айбай ба худо. Ман агар бача мебудам, хо қатъи ман мақсад шӯхӣ мекард, мезебид. Охи якумш ки ман аю калонам, бадиимиш ки мақсад занам мисол. Охи дар ягон чорчуба тухурӣ намегирад валои қасам. Апа барои ҳар кас сарта вайрон накун. Лобиё меган нобуш. Хайна рост мегӯй. Не, сарма вайрон не, просто қарм кард. Таҷ ами видео гироӣ кардӣ, ами дамонам мега силкара. Ҳо дами бимон мега. Нобтиш. 100 нобтиш гуфти хитон. Хонда рафтан мегирем. Чанд касем? 6 нафарем. Хай.
эълон қонуни нав дар баробари обуна шудан. Касе гапи зиёдатӣ зад, ҷазо дода мешавад. Имзо. Гап нест аз Соҳиб ТВ. Саломат бошен додари апаш. Ина тоҷик природам розӣ шидагиай. Апаи жид: «Ҳо, рост мегӣ, Зара кадом рӯзе хидмона рост мекуна?» Давша саи пешам. Девона, ма ва ту мисол зану байни худмон шӯхӣ кунем мешава. Охир мардак ба занак дар ягон чорчуба туғрӣ намегирад, ки хеле гап бизананд. Бо тинболе ки хай майли ҳамсолуш бошам, ақаллан ай умайда бошам бика мезеба. Никохи хела мезеба. Таҷик природа силка мондаина, Зарам силка мондай. Таҷичка бичерте меги? Не, ҷо намечерти. Ҳаминҷа бишӣ. Ҷо мечерти? Чертигиҳо чӣ шидан, ки бо шумо мечерте? Хуб. Гарифтара биёхӣ. Оли мазоқ мекуна. Назар. Фотима дагамада медодистар, ҳамун мондистар, салот дае, адаша. Мегум ки Фотима дунай, мекуна. Мама ба худо қасам ку мефаҳмум истифода бурданда яке ами кае ки агар мисол на худа ҷид смс роӣ мекардӣ ку медурам и хел ку валои қасам ку намедуромадам. Миям медуромадам видеои хидма мепартофтум, мебуромадам. Зиқ нестай. Чӣ қадр дар ами ютуб часпидам. О апаи жид чертем ҳардумон ай и майдаем бо обрӯ. Ина дидӣ гап заниша. Ма тарсидам. Эруд қурут ки битарсӣ. Янгай зарагал зиқ наша. Мо ҳастем медонам. Иншолло ҳама каса ҳастем яҷоя. Додарам. Ака нига. Баҳона таёфти зарқати жида. Дига баҳона наёфтен. Оли бестен. Бо мечертид яниё. То куҷора мечертен? Ай қафотон миём духтаро. Хай. Ба фикрам одам кам шид, 6 нафаран. Одами нав омадагӣ нест, раҳмат намегӯӣ? Апа раҳмат раҳмати капа калон намедонам кира гуфтен. Ба ҳар ҳол таҷвидио ҳазор раҳмати калон ҳамамон. Таҷичка ним қошиқча об рӯе дорем, ҳамурам нарезонда бирем, ҳа. Оз бес охи баъди фитрама 7 ҷо мекунам жид. Диди и бача. А бача. Таҷвидио диди а бача мега. Инаҳо дидааст. Хай 7 нафарем. Ҳаматон хушомадед. Хаям боло фуроен. Кам гап занен. Одамои нав. Ақаллан обуна шен. Шиди бин. Па 140 шиди бин мегаина таҷвидио. О апаи жид биё бирем гап занӣ шабин. Охи нигаҳ кун. Хаёл кун мебинем ҷо мерохтам девол чапаша бари худам миёи ҳар дад. Саъат бирем бо миёем инҷа на? Ай қафотон рафтан мегирам. Салом алейкум. Ина ягон одами нав дар инҷа боша, агар ина марҳамат дигартона. Тоҷик природа силка монда ина хуш омаден. Ака Аллоҳ аз шумо розӣ бошад мега ина. Мешидая Зар? Таҷвидио раҳмат имрӯза плана буд кардем мега Соҳиб ТВ. Алейкум салом сура мегад. Природа. Ина силка монда Зарагул хайма рафтам. Эфира кушти Инстаграм биё ма ҳамуҷа даом. Майли насиб. Таҷ неким сообщения наомад. Тоқа ай природа омадай мега. Хуб. Обуна шавен. Ина сура аз Қуръонам да ягон кас обуна неста. Ина обуна шавен. Ина каналҳои ҳамдигартон дастгирӣ кунен. Охи беинсофӣ накунен. Чӣ беҳтарин мекунен гуфтем спектакл. Таҷичка ва Соҳиб ТВ чӣ гуфтен ака? Хато нависага. Хай гуфтаниен. Диди хато нависа бечора. Фиреба ё не?
Неохи, конечно, фиреб нестач хе. Акай Таж сообщение наомад мега. Бо сообщение хуб ба зангулаш кайгес албат. Хуб, 7 нафар ҳаматон хуш омадин. 4 нафар дар ин ҷанд, 7 дар боло обши нишон медиҳад. Ҳамин хел намеояд як хел вақт. Намеояд мега як хел вақт. 5 подписат буд. Планда шумор кардед мега. Дидӣ қантта бизан Соҳиб ТВ. Дар як рӯз планда 5 та боша беҳтарин, вақте бо план қати кор мекунам. Ман якҷо не ака фиреб не, просто сообщение наомад мега, обуна шудам мега, комментария мондам. Да кӣ мондӣ? Дар Зар мондӣ? Дар таҷичка? Раҳмат Таҷ мега. Ина акаи тоҷик природа силка монда, агар кадоме обуна нест, марҳамат обуна шава, дастгирӣ кунед ҳамдигартонро. 7 нафар, 6 нафар дар боло. Хай яка одамои нав боша, поён фурӯе. Ақаллан силка монед, ақаллан дастгирӣ кунед ҳамдигарро. Жи зирагил гишна намонда ёзи ба сари фатирхамир меравад, наҷунбем. Ҷигар рехтарави ба сари фатирхамир меравад, наҷунбем мехӯрам. Ай сарака намона ҷигар рехта. Природа аз шумо омад мега. Природа Соҳиб ТВ афажед яка нон. Нонро дар ёдам наёре. Ирӯз бахто хӯрдам серум, бароям ранги ӯ эфирҳои гарӣ нарафтум. Хӯрӣ. Бачаҳо подписатсия накунен. Илтимос мега Таҷ видео. Раст ки обуна шуден, то охира обуна шуден. Дастгирӣ кунен. Комментария монен, лайк монен, ҳамдигарро дастгирӣ кунен, канал пеш биравад. Кори савоб мегирен охи. Хай як бинем, ина Соҳиб ТВ ҳам силка монда, кадоме обуна нест, марҳамат. Аку қодам мебинистем 4 нафаракем дар инҷа. Ҳама парид. Шӯхӣ, ба худо рафтам. Нағз монед, биё зараб, ман ҳамуҷа дидум. Майли баъди эфир меё. Ҳамуҷа қароб бест, наҷунбӣ бо. Ай. Афай зарар, жвачка хоку кирам намефорай. Я ҷанг дига кун. Не охи камтар боло-болои бад рафт. Билақ гуфт, ман ҳеч нагуфтам. Ина баъзан бой мебурд овард. Намедонам холи духтари 18-сола кард, ба фикрам намедонам. Якҷо медонад ки амволи момашам. Апа Элона бугӯ ҳамо силкара мон дар эфир. Кадома? Аҳо, ваъда дода будам ози. Ози мемонам. Навбати шумо. Таҷичка бо мебинем. Майла хуб, ба биё бодам. Чанд соат шуд эфир монам? Даҷа 1 соату 26 минут нишон метиҳад. Таваккалтониро хондама. Ахай. 5 нафарем. Ҳаматон хуш омаден. Хуш омадед мега. Таҷик природа. Саломат бошен айтани ҳама ки гуфтен. Хуб. Бикасиш парид карочи. Ай боло. Бошен доим. Зиндаву саломат бошен. Таҷ видео мега таҷик природа дастгирӣ кунен. Ина таҷик природа дар канали Таҷ видео обуна шен. Дар таи ягон видеош силкаи каналта бимонен, вай ба 5-6 аккаунт дастгиритон мекунад. Соҳиби видео ҳаст, ягонта подписатра. Не, ба филмишка нестай. Таҷ видео ҳаст, ягонта баҷоӣ мега. Ҳама вақт дастгирӣ мекунем, иншолло.
تو روز هستیم هم دیگر دستگیری میکنیم اکو. خب این ویدیو میگم ба фикр одамои нав нестана дига, ҳама брафтан. дай боло ду кас нишон мета, дар поён чорка Соҳиб ТВ обуна шудам мега тоҷик природа. Плани саҳара пешпардохт карданию. Ина силка якай природа. Ягонта обуна ҳастен? Обуна набошен, обуна акаҷоно, додараҷоно ҳаматон даст. Апай заракал лайка гир созен. Иншолло ҳаматон хуб, ҳаматон дӯстон. Абдуллоҷон, ай раҳмати каппа калон ҷонсози тинҷи саломатӣ хубай, ҳазор раҳмати калон, худованд аз шумо розӣ бошад. Чӣ ҳол дорӣ? ҳаминҷода ҳастӣ? Таҷвиди обуна шудам, мегӯяд тоҷик природа. Апай Абдуллоҷон, чӣ ҳол дорӣ дига? Канал Соҳиб ТВ раҳмат Абдуллоҷон, дер кардӣ мега. Хуб. Ина апай Абдуллоҷонам силкаи каналшон омода. Дӯстони ман, кани обуна шавен. Ман иншолло ки дастгиритон мекунам мега. Ина силкаи каналшам мондааст. Кадоме дастгирӣ мекунам, марҳамат дастгирӣ кунен. Албатта апамам дар шумо дастгирӣ мекунад. То ахираи апам. Як рӯзаву ду рӯза нестам. Ман апам боварӣ дорам ки то ахира қититонай. Ҷон таҷик природа Абдуллоҷон хуш омадӣ мега. Таҷвид мега природа силката дар ин канале ки нами силкае ки мебинед дар ами бидроен силкатона монен таҷвидо ба 5 аккаунт дар шумо дастгирӣ мекунам. Мо шидагӣ мега Соҳиб ТВ. Беҳтарин агар шидагӣ бошен. Одамои нав нестан ягонта. Комментария кардам мега. Силка мондагӣ акай природа. Акай природа. Ина апай Абдуллоҷонам силка мондагӣ. Агар обуна шидагӣ набоша, обуна шав. Таҷика природа. Раҳмат созен иншолло ҳаматон мега. Алҳамдулилло ҳама каса хубем. Ин Абдуи хастадил хов нарафт. Гуфта буд ман хов мелам. Янгай залагл гуфта омад. Гуфтиам гудако. Абдуҷон чӣ хеле додарӣ? Апаш хов нарафтӣ? Соҳиб ТВ омад. О, Абду омаду. Қайсинглиш нест. Не, хов надорум. Чӣ хеле нагуфтӣ хов дорум ку? Ман бурам ки хов дорум гуфтӣ. Қайсингли қайсурогот ка меуфтад. Таҷвидио салом. Созен иншолло ҳаматон дӯстонам мега. Алҳамдулилло ҳама каса мо созем апаҷон Абдулло. Саҳар шидай чӣ? Не, саҳар нашидай. Соат 12:36 аёзӣ. Тоҷикистонда. Мондам таҷвидио. Янгай зарагл як чойникча чой як тақсимча қанд роӣ кун. Ай ҷигарехта. Ту бишӣ ҳозир роӣ мекунам. Тоба. Хуб. Чанд касанд дар боло? Ду кас нишон мета, дар ҷа 4 кас намефаҳмидам. Силкамон илтимос, ман под кунам шумода. Баъд хов мерам мега. Кира гуфтесен? Таҷвидио. Нони қоқуш монд Абдулло. Ту ҳам амира тамошо кардӣ чӣ бало? Як табақ шакаров бошад, обеди шаб шуд. Ай бача. Абду дастгирӣ кун мега. Гапа кам кун. Абду
дастгирӣ ки мега видео чӣ хеле додари дастгирӣ намега ҳами соҳиби бача боша ё бача боша ё бача бача охи бача боша ё бача чӣ гарехта тоҷик природа несилка мондай апай абдуллоҷон ба филм бирафт ё ҳамин ҷай таҷ 88 шидим ба видеота мебинӣ чӣ ба кӣ мега чӣ ба кӣ дар видео мон ина видео мега силката дар видео мон акай природа кадомеро гуфтесан ба филма таҷ видео ранги як апашка гап мезанӣ соҳибҷон бародарбахшиш ай сар намунак абду хай абду ховравӣ рафта буд хош набуд абду янгаи зарагӣ лабай девона ҳами янгата хиш ғам додӣ худо накуна ки ту як видеора бинӣ ҷигарехта хуб 4 нафар хуш омадед кадом як гуноҳи тура бахшем гап зан янгаи зарагӣ توبه ما چی گناه دارم من میگو خا 6 نفر شدگیم همتون خوش آمدین природа мон ки хоб мерам акай природа шумо да мега ки дар аму видеое ки ози мондагӣ ай ку болора бин инамада жид смс-ро ҳозирам дар эфирӣ мега хуб да ҳамуҷа будо силката бимонда таи аму видеои таҷвидеони болора нигоҳ кун соати 12:08 нигоҳ кун да ҳамуҷа чӣ мондагиай силкаи видеоша мондагиай будро дар дуруни силкаи видеои ҳамин одам тамошо кун дар таъш комментария ки силкаи хита бимон кадоме як ира хондама не абдура гуфта будай рост мегӯй кадом як гуноҳи абдура бубахшем ҳаммара ном мекуна ҳаммара ина видео мега нишон додагая мондам охир мега тоҷикро янгаи зарагил очам мега шакар дошта бутя очата салом бугӯ янгаи зарагил кӯдакои супайт меоянд хонат не охи намешиносумшон агар шинохтум саломшон мегӯм айноми ту комментарияра бин боз мондам мега акай таҷвидео мондагиай комментария таи видео да мондагиай мега бин ку бин ҳастай бахов ку хуб бо киай барои гуноҳам бахшиш напурсидам просто як да монандат кадам давшаи ҷигарехта авача нест ай гуфтана мурдум мега акай таҷвидео соҳибе дӯстон барори кор якҷо меҳмонӣ даем ҳама ховай хуб нашидесташ рост мегӯй хоботон хуш саломат бошен соҳибтеве хуш омадӣ попиё бародари ҷон хуб ман мегӯм майда майда эфира кушем чӣ
эҳсос эфирида диём асос эфир даём одам баъди 1 сутка бояд шавед ки удалит накуна ютуб. Рост мегӯй. Асос эфир да подписатсияём. Одам баъди 1 сутка бояд шавад. Хайр рақам. Ина силка мондагиай. Ку дар боло 2 нафаранд, дар ин поён 4 нафар. Ягон одами нав бошад ина обунашан дастгирӣ кунен ҳамдигара. Ман шуморо мегӯям худам дорем ягон одам? Бияй худам бинем як бор. Ҳоли бесте. Ман 92 одам дорам. Майли ҳама. бовар мекунед? ҳишка нест. хай ин хеле гапу хабаро. Чӣ ба ман ами 100 намешавам ягон бор? ҳайронам ба худо. янгаи зарагал аниқ ай маъуд намешавад. Ай эфир нест. Рост мегӯй. Ина силка монда янгаи зара. О, Абдул чо кадӣ? Амиҷан, навошник дорӣ ё ки бе навошникӣ? Хай. Намедонам инстаграмтон чанд та? Чун ба худо. Намедонам. Ҳамин 50 чанд та буд. Намедонам ба худо. Чӣ ба? Не, бе навошникам ма бачаи қишлоқиям утари чизоро намефаҳмам. Руд қурут ки нафаҳмӣ. Барои гуфтум ки одамие маро медонӣ ки мегӯям баланд гап мезанем, баланд гап мезанем. Гуфтум бо янгара бедор накунем, дар балот бизанем. Одами бисёрам надорам акай природа дар иҷаам. Чун намедонам кадом наушникҳои ма бедумай. Эй сарака думонаи девона. Нагӯ ки блютузиай. Тоба, тоба, тоба. Ай мешава. Не, ма онаши корот. Инам инстаграми ма 3 дорам. Беҳтарин. Чун ба худо ман хабартарӣ намедонам ба худо. Ҳозир чӣ кунам медорам бемайра суратша гирам. Ина суратша гирифтам баъди эфир насибкашам медорам дар инстаграмат. Историятон кунам. Майлиш бикунӣ бо хуб мешава. хайр мешавад ҳамаш. Иншолло. Иншолло мешавад ҳамаш. Хай. Чуда. Главни саломатия. хайр янгаи зарагал инстаграм маро мегирӣ? О, чӣ Абду? Ака мегӯй бо дар мо инстаграм янгаи зарагал бигӯй ҷигарехта. Коро мени ами янгаи зарагала популар мекунӣ нома. Тоба.
ба ҷои ҳарфи О 0 мондагиай. Номи Инстаграм монда. Майли ҳаминҷа ман суратша гирифтагиам. Насиб карда бошад чӣ мекунам? Менависимтон. Не, ҳаминҷа дам. Жид? Тамом карди газета? Абдуллоҳ 93 бачаи шукри кора 12 июл набераи Патҳалло. Ай кӯчаи боло .ру. Ай саракат бимона ба и аккаунт дака. Хаб кард ҳамаи кардан. Жид ҳаминҷаи? Абду ака Аиша мара хабар гира гуфт. О ради алулако дидимша. Дар киҷо дидишаи сард мона? Каюс петкади? Гарехта бачаи зурак. Шуқӣ. Ҳаматон инсонои хубен. Беҳтаринен. Хай. Жид? ҳаминҷаи? Мерам зара Инстаграму. Майли бирайна ман насиб кабша ягон минут баъд меомай қафот. Просто дилим намеша вақтҳо эфира бикушам. Янгаи зарагил ҳалабай. Чӣ мегӯй? Гӯшт кардесам Абду? Додари апаш. Чанд боши янгаи зарагил мегӯй гап намезе кампирои асри 22. Мега охе ина нигах аку мусафедакои асри 22 ҷигарехта доноӣ. То асри 22 намедонӣ а? Савзаи гур моя ваҷабай. Ҳоли асри 21 ай ҷигарехта. Механда. Тавба. И зар дар Инстаграм ки зар мегӯм. Жид дар Инстаграм чӣ дида боша? Фақат Инстаграм айда ба худо. Природа силка тамон. Бача зорат кунам барои як подписация кардан. Дар силка да короче бидро мега янгаи зарагил як бигум гӯш кун. Не чӣ нагӯ ки ту гапҳои соз надорӣ. Ҳичӣ нагӯ гӯшом чӣ қидагиян. Таҷи природа акаҷон мега ки ҳамаи ҷамъ хай кардӣ дар ими таи видеои айку инаи аякай ки таҷ видео мондагия силка ҳамунҷа бидро видео айда таи видеои ҳамун ката бимон. Ака дар комменти видеомон мега дар комменти видео. Ба фикрам таҷ видео ҳамин қаса якай природа. Иҷа намешава мега, иҷа намешава. Иҷа намега акай таҷвид то хунам гум кам вақто природа. Иҷа намега. Мега да таи видеои ма бимон мега. Хай. Биё и хел мекунем. Беҷа. Ҳамин ма силкара ма наметавонем тарик кунем. Наметавонем охе. Намешава хеле. Ма гуфтам ки вай кунам дар канали шумо партон. Нашид. Ду занак дар турма 20 сол шиштиян гап задиян. Ба ҷавоб шидиян 3 соат дар пишти дари турма гап задиян. Вақте ҳуйшгӯишон чӣ? 3 соат вақте ҳуйгӯишон номерои тела гирифтиян. Гуфтиян баъд занг мезанем бо гап мезанем. Рост мегӯем занакам хелем ба худо. Ҳамин гап мезанем ку аз чӣ намекунем. Ҳайронам бо чӣ мегуфта бошен. Девонае ту далчи бо гап бисёре занак гуфтани ҳамаи гапа дора. Хуб. Абду далшира ку не абор заната пирс мега ба далши мо занако чӣ гап мезанем ҷигарехта.
دیوانه به خدا. این خگا پتا که جا بیوی و میگم میفیره بکشم. چی گفته؟ تو درکا اکا فیلم همتون رفتین. دکست تا بالا یک است تا پایان ینگای زرگل. حالا پای گوشت کرده سم عبدو. خیرشان خوش. کیما ایروز قوم افرت میکشیم شیام. که میگم کشم ساعت 1 میشه به خدا. بامداد خسته نه میتونم جان دادر به همتون خوی خش خوی هندیس گیت نصیب کرده باشد با پگه ساعتای 11 با افیر میکنم با میخوای سرجمک обуна шавак мекушем баъд не ки ёрдам мекунем иншолло дастгирӣ мекунем эфирмон ай ҳама тараф биёянда обуна шаванд ҳамдигартонда мисол бо та хуб мешава. Ман инстаграм мерам апа природа донистӣ саҳар мемонам донистӣ саҳар мемонамтон мега бологиҳо болода бестан поёнгиҳо поёнда шаби хуш ҳама хуш шаби ҳама хуш бахшиш саломат бошен тоҷик природа ба шумоам хобои хуш хай Аллоҳ нигаҳбон саломат бошен абдуҷон то эфирҳои дига дар паноҳи худо бошен. рафтам майда майда майли ҳаматонда худованд нигаҳбон боша хай то эфирҳои дига саломат бошен.